мақомоти Тоҷикистон дар 9 моҳи имсол ба ҳадди ҷарима ситониданд, ки пули ҷамъовардаи онҳо аз нақша 50% зиёдтар будааст. Вазорати молия гуфт, дар ин муддат аз ҳисоби ҷарима ва қонуншиканиҳои дигар бояд 281 миллион сомонӣ мегирифтанд, аммо баръакси интизориҳо 415 миллион сомонӣ ба буҷа ворид шуд. маълум нест ин миқдор пул аз кадом бахш ё кадом қонуншиканиҳо ситонида шудааст. Вазорати молия шарҳ надодааст, ки ин нақша бар пояи чӣ пешбинӣ шудааст ва кадом омилро дар назар дорад. Ин ниҳод то лаҳзаи таҳияи гузориш ба номаи расмӣ мо посух надод. ба андешаи коршиноси мустақил Уктам Ҷумаев, пули ҷаримаву муҷозоти сокинон набояд дар нақшагирии буҷа ҳамчун сарчашмаи асосӣ нишон дода шавад. Дар айни замон ба қавли ӯ бар зиёд иҷро шудани даромад аз ҳисоби ҷаримаву муҷозоти дигар далели он аст, ки низоми назорат аз қонуншиканиҳо дар Тоҷикистон тақвият ёфтааст. вақте ки масъала манами қарор шуд оида пурҷои намудани назорат аз болои самаранок ёки сарфакарона истифода бурдани қувваи барқ, албатта дар натиҷаи он мо бояд ки бинем ки оё ин дастури супориш сари вақт иҷро мешуд ё ки не, ва масалан афзоиши ҷаримаҳо ин маъное дорад ки бевосита татбиқ намудани ҷазоҳои маъмурӣ зиёд шуда истоданд. ин коршинос афзуд, вазорати молия бояд сарчашмаҳои ҳамаи даромади буҷаро шаффоф ба ҷомеа бигӯяд, то сокинон огоҳӣ пайдо кунанд, ки даромади буҷа аз кадом манбаъҳо барзиёд иҷро шудааст. солҳои охир мақомоти Тоҷикистон ҳаҷми ҷаримаро боло бурданд, ки гоҳе боис ба нигаронии сокинонам мешавад. баъз ама ҳолати молиявӣ вай намекунад. баъзе шаҳрвандода мисол ҷарима пардохт намуданда мушкилӣ пайдо мешавад. вобаста ба адамон ҳолати молиявӣ агар ҷарима пешниҳод шавад бонақстар мешавад. ҳолати молиявӣ ҳар як шаҳрванд ба хотире ки сатҳи ҷиноятӣ паст мешавад. ҷиноят бисёр намекунад одам, қоида вайронкунӣ намекунанд бисёр одамо. ҳама аз рӯи қонуну қоида ҷарима ки зиёд чи шароити пардохт надоранд, намекунанд ҷиноят, намекунанд ҷарима, қонуншиканӣ намекунанд. устои телефон будам, рости гап патент ман наспоридам барои амоакаҷо. рости гап споридам, патент зиёдтӣ споридам. чанд сум ҷарима шуд? хай гидети 4000 сомон да. афзоиши даромади Тоҷикистон аз ҳисоби ҷаримаҳо дар ҳолест, ки шикоятҳо аз беасос ҷарима шудан ҳам борҳо садо додааст. дар чанд соли охир нигарониҳо аз ҷаримаҳои вобаста ба қонуни танзим ва роҳу нақлиёт бештар расонаӣ мешавад. додгоҳҳои Тоҷикистон дар 9 моҳи соли гузашта барои риоя накардани қонуни танзими ҷашну маросим сокинони кишварро қариб 8 миллион сомонӣ ҷарима бастаанд. қарорҳое ки на ҳама ба он розӣ ҳастанд.